чӣ хел аз Америка борҳои оригинал заказ кунем ки ба Тоҷикистон биёяд. Программае ки бисёр машҳураи Amazon мебошад, ҳам дар Play Market ва ҳам дар App Store ҳаст. метавонем скачат кунем. Просто скачат мекунем ва регистратсияш ҳам осон аст. Почтаи электронӣ яъне аккаунти Google-тон зада регистратсия мекунем. Аз ҳама осонаш ҳамин. Мегзарем ба этапи заказ кардан. Тамоми намуди бор қариб ки дареҷа аст. Просто пост мекунед ва пайдо мекунед. бори даркоритонро пахш карда дарунаш медароен. Осон аст. Свеча интихоб мекунем, размерша интихоб мекунем ва поёнтар мебарем. Байнал пахш мекунем ва дареҷа боша ҳатман картаи визамона добавид мекунем. Иҷа адреси карготонро пур мекунем ва интихобш мекунем. Тип доставкаро интихоб мекунем, экспресс ё ки стандарт. Поён да place your order пахш мекунем. Тамом закази мо қабул мешавад. Поён да одамча яъне профилда пахш мекунем ва дар аввал закази кардагитонро мебинем. Статусшам назорат карда метавонем. Агар хоҳем ки заказ кардани бор аз Америкаро аз нол хушрӯтар ёд гирем, пас дар комментария Amazon нависен. Ма шумо да бепул заказ кардани бор аз Америкаро ёд метаҳем. Барои видеоро пурра дидан номи канал да пахш мекунем. Дар канал ҳатман иҷа подписатсия мекунем ва қисмати видео мегзарем. Видео ҳаст. Видеоро тамошо мекунем, дар видео лайк мемонем.